ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчананд мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастаи Opel Astra G, ҳастаи сечкаҳои объёмӣ ва сечкаҳои простой, Daewoo дамасазаги мошинои боркаш, Opel Hatchback ҳастаи ва Toyota Vitz ҳастаи, Toyota ва Daewoo Tico ҳастаги бо нархи арзон, Opel Vectra ҳастаи бо нархи арзон ва VAZ 2106, Toyota Corolla ва Toyota Camry ва дигар нам мошино ки ба мо роҳӣ карданд нархҳои арзон. шумо дам агар хамхали мошино бошад, маълумот рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 114 сомонӣ ҳастае ки мо бошад навори имрӯза расар мекунем то охираш тамошо кунем. маълумот рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбешаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. мегзарем ба аввалини мошини фурӯшӣ. яке мошини фурӯшӣ имрӯза ҳастае баъдон ки Opel Astra G ҳастае ки дар кузифи Hatchback светои серебристи срочна соли 1699 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензин дорад, гази еврочорам дорад, объём мотори 1.616, коробка механика, сайстани мошин мегӯяд чотка. мошина мегӯяд ду баллони пеш мегӯяд пачка, ду баллони ахир мегӯяд средня, ҳуҷҷатош мегӯяд нав кадаги 1 сола, моторш мегӯяд нав дӯстони хадавот дорад, мошин мегӯяд чоткаи бадаи мошин люкпу кондитсионер намуд комфорта дорад. нархи мошина мегӯяд 45 та мегӯем, бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамош рақамҳои билайни Тоҷикистон ва рақамош рақамҳои мегафони Тоҷикистон. ҳардаш рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд. якташ билайн 58, дуюмаш рақамҳои 91 мегафон ҳастанд. мошинча мегӯяд чотка ва дӯстони азиз хадавои кардагӣ, моторш мегӯяд беҳтарин мотори хубе мегӯяд соҳибош. 45 та мегӯяд, бо камтар муомила мешавад. хоб мошин дар шаҳри Бухтар, кадоме то ки маъқултон бошад занг занед, дигар маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва дӯстон, агар шумо дар махалли мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маълумот сурат маълумотша дар WhatsApp имои болобуда 20 дар рӯй кунем. мо дар видео оянда ҳамин хел реклама мекунем. агар ягон мошини хар бошад, дар комментар нависед чӣ хел маркаи мошин мехарем, мо аз фурӯшандаҳо дар видео оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастае баъдон ки соли 2008 сол ҳастае ки сӯишфурӯш бензини холӣ, объём моториш 1 литра, коробкаш автоматаи сайстани мошин мегӯяд чотка. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та электропакет, кондитсионер дорад. дӯстони азиз, хоб баллонш 80% аст, моторшам хуб аст ва чихолои нав задаги мошинча мегӯяд ҳолати хуби техникӣ дорад. мошин мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 52 000 сомонӣ ки боз мегӯяд камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. прамои рақамҳои соҳибшона билайнай кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Toyota Vitz 2008 сол, мошини экранори бензини холӣ, мошинча мегӯяд чотка ва монитор, старт-стоп ҳамачи опшн дорад. метавонем бештари маълумотои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмида дӯстон азиз гирем. агар ягон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, гомол, ягон техника дошта бошем барои фурӯхтан, маълумот мо реклама мекунем, дар рақамҳои болобуда 20 дар рӯй кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. лайкора фаромӯш накунед, гузаред навори моро то охираш тамошо кунед. хеле мошинои бисёр ҳастанд ки навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ.
Mercedes-Benz C-класс аст баъд он ки сечка соли 46-1995 астае ки ҳам газ ҳам бензин дорад. Объем мотори 1.8 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Баллонош мегӯяд средна дӯстони азиз 4 та электропакет дорад. Инам хеле свето дӯстони азиз. Дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 40 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. Хай каунтер мегӯяд мелич кор дорад. Алиш намешавад мегӯяд тоқа суми холӣ 40 000 бо муомила мешавад. Мошин дар шаҳри Роғун 95 сол дӯстони азиз. Хай электропакет ама намуд комфорта дошта. Каунтер мегӯяд мелич кор дорад ва баллонш ҳам мегӯяд ҳолати хуби техникӣ 4 моҳи дига ҳуҷҷат. Промои рақамои Россия аст ки метавонед дар ҳамин рақамошо занг занед соҳаи бештари маълумотша аз соҳибаш гиред. Рақамои Россия мумкин WhatsApp ҳам дошта бошанд. Хоб марамат занг занед дар WhatsApp шумо нависед бештари маълумотша гиред. Агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ бошад марамат рой кунед, мо намехе рекламача чоткаш мекунем. Хонаи, заминаи, квартираи, мошина, ягон аппарата, ягон техника, ягон говмолаи марамат рой кунед дар рақамои болобуда 20 мо реклама карда дар фурӯш албатта дар видеои оянда мегузорем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд комфортно, мо ба шумо тавсия метем пересечение граница якаи Бегзодро. И яка зиёда ай 10 сол аста ки дар ҳамин соҳа кор мекунад. Дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одам бурда меорам. Хоб шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. Нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. Мошин бода дурнуш люксае. Ин ҳамин мошини хучона дурнушон люксае. Кондиционери Wi-Fi дорад. Хоб ду та рақама, ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. Айноми калали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. Ҳар рӯз рейс доранд. хоб ягон саволу иловагӣ боша, ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд. Марамат. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъд он ки срочнаи Opel Astra F аст ки дар кузифи хечебек светои бутулка соли 46-1997 аст ки суишфуреш газ бензин мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Дӯстони азиз 97 соат 4 дискаҳои престиж мошинчо мегӯяд содаи хел диска хайр дорад. Мошин ҳолати хуби техникӣ дорад. Ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт, ҷамоати Боқӣ Раҳимзода, қишлоқи Шулмакда. Ҳамин хеле маълумото нависанд. Нархи мошин мегӯяд 25 000 сомонӣ аст ки хай мошин ягон камбудӣ дора надора иша бо тариқи телефон худо маълумотша мегирем. Промои рақамои Россия ки промои рақамои Россия кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. Opel хечбек 97 сол газ бензин 5 моҳ ҳуҷҷат сайсениш хубай нархшам қимат нест дар ноҳияи Рашта ҷамоати Боқӣ Раҳимзода. Хоб дар WhatsApp шумо менасед ки промои занг мезанем бештар маълумотша аз худашон гирем бо ягон сум арзон мешавад тоқа суми холия мега соҳибаш ва срочная. Марамат дигар маълумоти пурра ва аниқ аз рақамои поёмбуда. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъд он ки Mercedes-Benz C-ка биёмни соли 46-1999 аст ки суишфуреш газ бензин мотори 1.8 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 1.8 объемни сайсери мошин чоткаи падае. ҳолат мега беҳтарин. Мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад, 4 та баллон пачка, дискаҳои рамашка, хадавои кадаги, кондиционер, электропакет. Мошинча мегӯяд чоткаи падае. Дӯстон мошин бо мақсад ки аз пеш мегӯяд омада бинед арзон мекунем. Мошин объемни чоткае. хоб нархи мошина мега 80 та мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тоқа суми холӣ алиш палиш намешавад. дӯстон азиз тоқа сум гуфтагааст бо не ки ай 80 та арзон мешавад. дискаҳои рамашко, баллон пачка, танировка ҳуҷҷат амаш 1 сола, кондиционер, электропакет дорад. мошин опшин тайёр аст. хоб промои рақамои телефон аст ки вавилона кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. мошин дар шаҳри Душанбе, номери транзит марамат мошина аз пеш омада мега бинен ягон сум муомила мешавад. яъне ки мошин мега ягон расход надорад. бештар маълумотои пурра ва аниқ аз рақамои поёмда дӯстон азиз, рақамои вавилон ва WhatsApp. ва нагуфта намна ки шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира ягон маҳсул ягон компания ягон аппарат боша барои реклама кардан марамат дар рақамои болобуда 20 дар рой кунем, мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ.
мошини фурӯшии навбатӣ аз сайёбадорон ки мошинои боркаш ҳастае ки ламбо дамас. соли 2006-2002 сол ҳастае ки сӯишфурӯш ҳам газ ҳам бензина мега соҳибуш моториш 1.4 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад хеле ки даст як одамда гаштесае. мошина ҳуҷҷатош мегад бурчидагиай 4 та баллонош мега 80% дӯстон азиз, хадавой мега дорад дӯстон азиз, срочна мега сум дар кор мега мефурӯшад бо нархи 20 000 сомонӣ ки нархи бениҳоят арзон. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархорда мошини боркаш ва барои дигар чизо ки нархаш арзон 2002 сол мошини экономни мошинча обшим хай соза мегад ва мошин дар ноҳияи фархорд нархи 20 прамои рақамои мегафони соҳибшон имо ватсап дорад. метавонем бештари маълумотро аз худашон гирем. алиш намешон мегад тоқа суми холӣ ва ай 20 мега бо арзон мекунем. ина дар комментария бисёр хоҳиш мекардам ки мошинои боркаши арзон монем на бари шумо мошини арзончаи арзон. хоб марҳамат дигар маълумотҳо пурра ва аз рақамҳо шуд дӯстон азиз. агар ки шумо дар мамхали мошини фурӯшӣ мошини боркаш хона замин квартира бошад марҳамат дар рақамҳои болобуда имо ба асоса роҳӣ кунем реклама мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ дайво тико ҳастаи баъдрон ки срочнаи бо нархи арзон. соли 2006-1994 ҳастае ки сӯичфурӯш газ бензина объём мотораш 0.5 литр экономни простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега як моҳи дигар мондагай буд мешавад дӯстон азиз. мошин мега баллоношам ҳолати корияй ва дӯстон мошин дар хона мегад хобай фақат ки краска мекунад намхали расходи фақат косметик кор дорад дигар маънош мега созай мошин хобай мегад. нархи мошина мега 9 та мегем бо конкретна арзон мекунад мега срочна сум дар кор мега мошин ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодомда 9000 сомонӣ бо муомила ва савдо мегад хуб дорад. агар ин налич сум боша мега арзонтар мега метием дӯстон азиз. якумаш рақамои Вавилон дасти ахира 65, дуюмаш рақамои Россия прамой ва WhatsApp ҳам дорад. мошин дар ноҳияи Конибодом 9000 сомонӣ бо муомила савдо дар назди капоти мошин. мошин мега бениҳоят мега экономни бениҳоят камасраф. дигар маълумотро аз рақами поёмда гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 2106 ҳастаи баъдрон ки мошинои советскӣ ва мошинои молодежне ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли 2006 мега 1978 ҳаста мега соҳибшод сӯичфурӯш бензини холияй мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошина мега дар ҳолати хуби техникӣ мега соҳибуш мошин мега нархаш 8000 сомонӣ аст дӯстон азиз. номери транзитай ва қарор дорад дар территорияи Душанбеда. савдош мега дар рӯи капот мега дигар ягон мақсад ки маълумоти мошина нагуфтиян ҳолати хуби техникӣ нархи мошини 8 дар шаҳри Душанбе солша гуфтум. хоб рақамҳои телефоншон дар поёни видео аст. кадоми шумо дар ки лозим аст метавонед занг зада бештар маълумотша гиред. агар шумо ягон маҳсулотҳои фурӯшӣ ягон мевагӣ гов мол мошин техника ягон аппарат ягон компания обшин барои рӯзғорои зиндагӣ чизе ки реклама дошта бошед дӯстон азиз рақамҳои наин боло буда ахираш 2020 1220 рақамҳош ҳастаем рақамҳои мо дар ҳамин рақамҳо ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорем. марҳамат чи реклама ки дорем роҳӣ кунем мо реклама мекунем фақат шумо лайка фаромӯш накунед гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон Opel Vectra A ҳастае ки соли 2006-1993 ҳастае ки сӯичфурӯш газ бензинае мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин мега 9900 сомон мега соҳибоч бо муомила дорад яъне ки обшим гирфта 9000 сомон 9000 бо савдо дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. мошин мегад агар солшам кӯна боша яъне ки ҳолати хуби техникӣ дае 9900 сомонӣ бо савдо мешавад ва мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ рақамошо тисели тоҷикистон ҳастаем. хоб кадоме то ки мехарем бештар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмда гирем то қасуми холи алиш балиш намешавад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки срочнаки вагонай Toyota Corolla Европа. соли 2006-2009 сол ҳастае ки сӯичфурӯш бензини холӣ объём мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад вагона мега соҳибош яъне ки мошини оли гаштагӣ дар Тоҷикистон. нархи мошина мега 78 та мегем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Клобда. мошин ҳолати хуби техникӣ вагон Европа. нархи мошин боз мегум такрор мекунам нархи мошин 78 та бо савдо дорад. прамои рақамҳои мегафони соҳибшон аст. кадоме то ки мехарем ё ки ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидан бештар маълумоти пурра аз рақамҳои поёмда марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Toyota Camry 2 ҳастае ки бо нархи арзон сирочина. соли барои 2009 сол ҳастае ки суифреш бензини холӣ объем моториш 2.4 литр коробка автомат сайзтари мошин ка чотка бензини холӣ 2009 сол 2.4 мошин ҳолати хуби техник ранги дубайски тофтесае. нархи мошина мега 78500 мега соҳибаш бо камтар муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Расходча нагуфта нархи мошин 78500 сомонӣ рақамош тисел. Кадоми шумо ки мехаред маълумот дига маълумотча гирин. Дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.